саломи дубора ба бинандаи азизи радиои озодӣ. Гулхоҷа ҳастам ки ин лаҳза омодаам барои шумо сархати хабарҳои муҳими Тоҷикистон ва ҷаҳонро берсонам ва хабаргузоришое ки қарор аст баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар пахши мустақим дар Озодӣ видео ютуб ки канали махсуси мо дар ютуб аст пешниҳоди шумо шавад. Фаромӯш накунед ки шумо ҳамчунин метавонед ин барномаро дар сомонаи мо www.ozodi.org тамошо кунед. хуб, ҷарима фоида накард ҳабс мекунем. мақомоти интизомӣ мегӯянд дар 2 соли ахир таъини истифодаи ҷарима ба унвони ҷазо барои порагирон, ришватдиҳандагон ва иғво барои порадиҳӣ чунин амалҳоро коҳиш надод. акнун барои ин гуна кирдор ба зиндон меандозанд. як лайки шумо то 15 соли маҳбасро дар пай хоҳад дошт. аммо ин муҳлат вобаста ба он аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ зери кадом аксунавор ва ё навиштаҷот лайк мегузоред. имрӯз вакилони тоҷик ба тарафдории ислоҳот ба кодекс ва чунин муҷозот овоз доданд. тафсилотро дар барномаи хабарӣ мо баъд аз чанд лаҳзаи дигар пешниҳоди шумо мекунем. фоҷиа аз нигоҳи пайвандон. падари Моҳира Ятим ва модари 33-солаи 3 фарзанд ки бо зарби 11 корд аз тарафи шавҳари собиқаш ба ҳалокат расид, ҳозир шуд дар рӯ ба рӯи камера дар бораи ин фоҷиа нақл кунад. ҷанҷол аз чӣ шурӯъ шуд ва чаро падар натавонист аз ин куштор ҷилавгирӣ кунад? баъди 3 соат дар ин бора дар барномаи хабарӣ суҳбат хоҳем кард. чӣ гуна мухолифи ҳукумат ба фаъоли ҷамъиятӣ табдил ёфт? гузорише дорем дар бораи он ки чӣ тавр узви пушаймоншудаи гурӯҳи 24 ба ватан баргашт ва зиндагии навро оғоз намуд. ба нақли ин шаҳрванди Тоҷикистон баъди хориҷ шудан аз гурӯҳ ва бозгашт ба зодгоҳ афв шудааст ва ҳоло ба гуфтаи худи ӯ дар назди хонаводааш дар ноҳияи Ёвон ҳаёти ором дорад. ки чӣ қадар кӯмак гирифт? Кумитаи Ҳилоли Аҳмарии Тоҷикистон мегӯяд дар пайи боронгариҳои ахир дар кишвар ва паёмади харобиовари он ба садҳо хонаводаҳо дар вилояти Хатлон кӯмак расондааст. тафсилотро ҳамин гуна шумо метавонед дар барномаи хабарӣ аз ҳамкорони мо бифаҳмед. вазъият дигар мешавад. нобиноёни тоҷик умедворанд ки баъди имзо гузоштани Тоҷикистон зери эъломияи Марокаш дастрасии онҳо ба китобҳо бо ҳуруфи брайли осонтар мегардад. зимнан дар Тоҷикистон ҳазорҳо афроди нобинову хиравин ба сар мебаранд ки имкони нобаробар барои гирифтани маълумоти миёнаву олӣ ва дар оянда пайдо накардани кор зиндагии онҳоро мушкил кардааст. хулоса бинандаи азиз, ин танҳо чанде аз хабаргузоришҳои мо буд ки мехоҳам дар барномаи хабарӣ баъд аз камтар аз 3 соат дигар тавре гуфтам пешниҳоди шумо кунам. чанд хабару гузориши муҳими дигар низ ҳаст ки то анҷоми онҳо ва расидани онҳо ба барнома ман ҳатман онҳоро пешниҳоди шумо хоҳам кард. фаромӯш накунед ки моро дар Озодӣ видео ютуб бубинед соати 1 ба вақти Прага ва соати 4 ба вақти Душанбе ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ мо саҳифаҳои махсусро дорем ки дар он ҷо мо сабти барномаро ҳатман барои шумо мегузорем. ҳамаи шуморо ман дар пахши мустақим мунтазирам.